Ассалому алайкум бародаро. Ин аппаратҳои комплектии фурӯшӣ, общий комплект ҳамааш динакордан. Ягон оташ хеле самодельни, хеле динам ҷидо ва пушалка ҷидо нестанд. Ҳамааш заводской магазинӣ. Общий 10 калонкаи динакордай, 2 низай, 6 верхай, 2 пазучкай. Ана пулти динакорди услитрдор доранд, дастурат ҳастай. Ана услитри 1.7 ина динакорд ишам ҳаст. Услитри 2.4 динакорд ина поёнги сиёҳ ишам ҳаст. Баъд чиай? Латри 10 киловатта доранд общий. Симош, кабелҳош, стойкаош, микрофонош, ҳама чизош 100% ҳама чиз ҳастай. Фақат аз шумо чӣ мерава? Як ямаха меорен, сахт мекунен, метавонед ки полни маъракаро бигузаронед. Дар лубови намуд тӯй ҳамин чиз ҷавобгӯай. Ягон оташ дар палтапайванди ремонткардагӣ, як лавш кандагӣ, як лавш кашол хули аппарат нест. Ин аппарати биқагиай. Мақсад метавонед ки лубои намудтӯи боира камбағали тамоми намудтӯя бигзаронед. Дар маърака ҳам суратшон гирифтагием. Мода страшно сум дар корай. Ҳамхутӣ мефурӯшемшон. Пешакӣ мегӯем ки алиш намешава, ба ягон алиш намешава, фақат пул дар корай. Инаҷа боз расмош бе чихолам гирифтем ки ягон сарапинам надоранд. Чихолошам ҳастай. Касе ки мегирад қатъи чихолош метавонад, ҳамааш чихолои заводской доранд. То кабел мабел ҳама тонам удини теле ки ба хонаи тӯйдорам мекашӣ, ҳама ин чизҳо ҳастай. Ягон камбудӣ аппарат надорад. Стойкаи ямахам ҳаст, стойка барои усилитело, пулт барои ӯам ҳаст. Ҳама чиз мақсади наст дастуратан маълума барои динамико. Стойкое ки баро мемонем, барои монитора мондан. Гуфтанам ина ки асбоб номбарам ҷомаги сурати ямаха дар фурӯш нест. На таблакам нест, фақат комплект аппаратурай. Дигар ягон чиз дигар нест. Чизе ҳаст дар сурат ҳаст. Мисол нагуфтем. Боқӣ дар панои алло бошед. Касе харидорай, номери телефонам мемонем, ҳам ватсап дора, ҳам телефон худаш 24 соат гирёнай. Метавонед дар ин номер муроҷиат кунед. Боз савдони дорад 45,000 сомон шумо фурӯштед, боз савдои хуб мешавад. Фақат срочнай. Боқӣ дар панои алло бошед.